салом, хабарҳои имрӯзро манзури шумо мегардонем. Ширкати Сибир хабар дода ки парвозҳои ҳавопаймоиҳои худро аз Душанбе ба Владивосток баҳс мекунад. Намояндагони ин ширкат сабаби чунин тасмимро ба напӯшондани хароҷот рад доданд. Дар 2 моҳи охир ҳавопаймоиҳои ширкати Сибир дар масири Душанбе Владивосток парвозҳои чартерӣ анҷом медоданд. Масъулини ин ширкат дар суҳбат бо хабаргузориҳои русӣ гуфтанд ки нархи таъинкардаи оҷонсии авиасияи граждании Тоҷикистон харҷи парвозҳоро намепӯшонад. Ҳамзамон Озода Раҳмон, роҳбари дастгоҳи президенти Тоҷикистон барои танзими нарх ва ҷилавгирӣ аз болоравии арзиши чиптаҳои парвоз ба Русия дастур додааст. гуфта мешавад ки тибқи дастури роҳбари дастгоҳ дар хатсайрҳои самти Русия арзиши як чипта дар ҳар ду самт $500 амрикоӣ баробар ба 5800 сомонӣ муқаррар шудааст. Дар гузориш таъкид шудааст ки шахсони манфиатхоҳ бо истифода аз мушкилоти пешомада чиптаҳоро гарон мефурӯшанд ки ин амалашон боиси паст гардидани эътимоди мардум ба мақомоти давлатӣ мегардад. Дирӯз бошад дар шаҳри Хуҷанд як ронандаи зан бо мошини Opel Astra худ сокини ҳамин шаҳрро пахш намудааст. ҷабрдида зани 60-сола ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона ба ҳалокат расидааст. Ва оё шумо медонед ки дар Душанбе нархи сигарет аз 36 то 50% барои як қуттӣ боло рафтааст. имрӯз дар мағозаҳои гуногуни кишвар як қуттии сигор аз 12 то 20 сомонӣ арзиш дорад. фурӯшандаҳо сабаби онро баланд бардоштани аксиз мегӯянду мақомот бар ин назаранд ки чунин тадбир бо мақсади мубориза бо тамокукашӣ ва ғамхорӣ нисбат ба солимии аҳолӣ роҳандозӣ шудааст. ду ҷавон дар ҳудуди ноҳияи Варзоб мехостанд худкушӣ намоянд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гуфтааст ки дастаи махсуси зудамал ба ҷои ҳодиса сафарбар карда шуда бо онҳо суҳбат карданду онҳоро аз ин роҳ баргардониданд. вазорати корҳои дохила мегӯяд ки дар бозори Меҳргон ноболиғи 15-сола бо ҳамроҳони худ ҷавоҳироти гуногуни тиллоиро дузида аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. зарари расонида 30 000 сомониро ташкил медиҳад. барои муайян ва дастгир намудани ду рафиқи ин ноболиғ аз ҷониби кормандони милисия тафтишот идома дорад. тамошобинони азиз, ин буд чанд хабари муҳиме ки мо манзури шумо гардонидем. барои огоҳии бештар ба канали мо обуна шавед.